Бигире тантана, садои куча қадиме ҷемба чанкаларе Дашки путь, бредуя как не будь, забудь Фарқ нест ки ҷода маҳалат хушхабар акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ё ин ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ё ин ки мехоҳед риши худро ғафз кунед ва ё ин ки шумо сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ин ки мехоҳед қадди худро баланд кунед ва ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед пас ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо барои харидорӣ кардан ба рақамҳои дар экран буда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи канали 221 су метавонед муроҷиат кунед ба шумо тахфиф карда мешавад. салом дӯстони азиз, мухлисони реп ва обуначиёни реп портал. ин барномаи топ 10 мебошад ва имрӯз барномаро оиди Street Star Стёпа омода кардаем ки топ 10 треки машҳури Стёпаро ба шумо пешкаш мекунем ки кадом треки Стёпа аз ҳама репҳояш дида бисёртар просмотр гирифтааст. шурӯъ мекунем. дар ин ҷо шумо бояд баъзе чизҳоро донед. барои чи Стёпа яке аз арзандатарин репер ва батлер шуморида мешавад. бо диққат гӯш кунед. дар реп агар репҳои ғамзадагӣ хонӣ фақат мухлиси ошиқӣ ба даст меёрӣ ва тамом ё агар фақат андеграунд хонда гардӣ фақат мухлиси андера ба даст меёрӣ ва тамом яъне ё мухлиси ошиқиро ҷамъ мекунӣ ё мухлиси андеграунда. ба чӣ хотир Стёпа муваффақ шид барои ҳам мухлиси андера ба даст овардан ва ҳам мухлиси лирика? барои он ки Стёпа чиста репҳои ҳақ мехонад ва дар трекош намега ки ошиқам, намега ки нигерам. дар трекош ҳамин гапҳо бисёр садо метиҳад ки ман мактаби ҳақам. яъне ҳар он репе ки ҳақ боша Стёпа мехонашона ва ҳамихе ҳар ду тараф мухлиса ҷамъ кард. ва чӣ хеле ки мову шумо медонем дар репи тоҷик ҳастай статус, ҳастай уважения ва бисёр аз реперо статус доранд, уважения не ё ки уважения доранд, статус не. Стёпа боша ҳам статус дора ва ҳам уважения. ва боз барои чи Стёпа назар ба дигар реперон тезтарак машҳур шид? барои он ки Стёпа дар муддати қариб 5 моҳ подряд 4 батл кардагиай, яъне ай 28 июли соли 2016 сар кард батла то 2017 4 батл кард. ихе гирем қариб ки ҳар моҳ як батл кардак ва тезтарак машҳур шид. дар як сол 2 ҷоиза гирифт. дониста бошед ки Стёпа соли 2016 кашфи сол шуда буд ва боз батлери сол, яъне чӣ хеле ки худаш мега дар як сол 2 ҷоиза. ва ҳамихе машҳур шида давоми карьераша ба фикрам хитон медонем. моҳи октябр бошад соли 2019 хабаре аз Стёпа мешавад ки ӯ дар хизмати ҳарбӣ аст ва дар ҳолати дар хизмати ҳарбӣ буданаш ӯ 3 то реп пешкаш кардаасту тамом. умедворем ки аз хизмати ҳарбӣ бо сари баланд баромада боз репи тоҷикро дигар мекунад. дониста бошед ки бо хости худо Стёпа моҳи октябри 2021 хизмати ҳарбиро ба охир мерасонад. хуб акнун мегузарем ба қисми барнома. дар ҷои даҳум репи таърихи нав қарор дорад ки ин реп бештар аз 71 000 просмотрро дар бар мегирад. дар ҷои нӯҳум репи Визов қарор дорад ки ин реп зиёда аз 80 000 просмотрро дар бар мегирад. дар ҷои ҳаштум бошад Стёпа бо репи техника ҷойгир аст. ин реп бошад қариб 102 000 просмотр дорад. дар ҷои ҳафтум треки Бенгер ки бо ҳамроҳи Кия Кабир хондаанд ҷой гирифтааст ва ин реп бошад 113 000 просмотр дорад. дар ҷои шашум бошад треки Тоҷик ҷойгир аст ки ин клип ҳам дар канали реп портал мебошад ва зиёда аз 168 000 просмотр дорад. дар ҷои панҷум бошад Стёпа бо Баслер бо треки Садои кӯча ишғол намудаанд. ин репи онҳо зиёда аз 236 000 просмотр гирифтааст. дар ҷои чорум бошад Стёпа фит Шон МС бо треки Мобайда ки ин реп 565 000 просмотрро дар бар мегирад ва клипаш дар канали Шон МС ҳаст. нафароне ки тамошо накарданд ҳатман тамошо кунед, клип хеле хуб аст. дар ҷои сеюм бошад треки Скорест мебошад ки ин реп 617 000 просмотр дорад. کلمه با طوری کلمه میدوام مینوسم قوا میشه و خط بی تو رو با بی تو میزنه سر رو میکفونه و میجمونه خلق برابری بریدن بارونی بهار بتونه بمونه بها بگیر. дар ҷои дуюм треки King Kong ҷойгир аст ки ин реп зиёда аз 687 000 просмотр дорад. ёдовар мешавем ки дар канали реп портал ана ҳамин клип дар ҷои аввал аст. то имрӯз чандин реперон клипҳои худро дар канали реп портал партофтаанд.
Валечени клипи Степа, ягом тыш просмотр на гирфтай. و در جای اول باشد استیوپا فیت SOR که 869,000 просмотр دارد. دوستان عزیز، این بود برنامه تاپ 10. اگر به شما پسند آمده باشد پس در کامنتاریا نویسید که در برنامه آینده کدام رپر را اوید رپ های خودش و کاریرای رپیش معلومات دهیم. به شما پسند آمده باشد این برنامه در ویدیو لایک گذارید و اگر 20 سوم کار کردن خواهید به رقم های زیر ویدیو بوده مراجعت نمایید و شما میفهمونند که چی طور باید 20 سوم کار کرد. خیر دوستان عزیز، تا برنامه های آینده.